салом, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар канал аввалан обуна шавед ва фикрҳои худро дар зери комментарий нависед дӯстон. Дар имрӯза навори мо хостам имрӯз салати агарро тайёр кунам. Ҳама чиро дар ин ҷо майда карда гузоштам. Дар ҳамин форма хостам оро диҳам. Якум лабӯи оби ҷӯшонидагиро меандозам. Баъдан картошкаро жариткара андохтам. Салати сабзигӣ андохтам, бодаринг, тухм ва гӯшт. Камтар дар болояш гарох андохтам. Акнун бо сир оро медиҳам. Баъдан дар болояш майонез меандозам. Салати мо ҳам тайёр шуд. Осона, камхарҷ ва хеле бомазза мебошад. Раҳмат, ки то охир бо мо будед дӯстон. Дастгирӣ карданро фаромӯш накунед. Боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. Худованд ёру мададгоратон.